рушди соҳаи ҷангалпарварӣ аз самтҳои ниҳоят муҳиму афзалиятнок маҳсуб ёфта дар солҳои истиқлоли давлатӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пурра намудани минтақаҳои аз дарахтон холимондаи ҳудуди хоҷагиҳои ҷангали шаҳру навоҳии мамлакат барномаҳои гуногун рӯй даст гирифта шудааст. Ҳаминак дар доираи корҳои бузурги ободониву созандагиҳо роҳбарияти хоҷагии ҷангали ба номи Абдусалом Холофи ноҳияи Хуросон ҷиҳати беҳтар намудани шароити корӣ барои кормандони соҳа бинои хоҷагии мазкурро аз таъмири капиталӣ бароварданд. тавре иттилоъ дода шуд, аз солҳои собиқ шӯравӣ ин ҷониб бинои мазкур таъмир нагардида дар ҳоли табоҳ қарор дошт. роҳбарияти хоҷагии ҷангали ноҳияи Хуросон дар партави дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат ҷиҳати бунёду аз навсозии иншооти гуногуни хизматрасонӣ бахусус беҳтар намудани шароити корӣ иншооти мазкурро мутобиқи меъёрҳои замонавӣ таъмиру аз навсозӣ намуда ҳуҷраҳои кориро бо тамоми асбобу ҷиҳози зарурӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ҳамзамон дар ҳудуди маъмурии идораи хоҷагии ҷангали ноҳия як меҳмонхонаи замонавӣ ва толори барҳаво барои гузарондани чорабиниҳои расмӣ сохта ба истифода дода шудааст. ба хотири шиносоӣ ва муаррифии иқдомҳои анҷомдодашуда имрӯз кормандону роҳбарияти тамоми хоҷагиҳои ҷангали шаҳру навоҳии мамлакат ҷамъ омада ҳамзамон аз шароитҳои фароҳамовардашуда ошноӣ пайдо намуданд. мавриди зикр аст ки дар баробари бунёду аз навсозии муассисаи мазкур кормандон қитъаи назди идораро самаранок истифода мебаранд. ҳамзамон бо дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарияти агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста миёни масъулону мутахассисони соҳаи ҷангали мамлакат семинар-машваратҳои таҷрибавии омӯзиширо ба роҳ мемонанд. чунин як семинар-машварат оид ба барқарору васеъ намудани масоати ҷангал ва пайвандкунии ниҳолон дар мавзеи Фахрободи ноҳияи Хуросон доир гардид ки дар он мутахассисону олимон ва масъулони хоҷагиҳои ҷангали вилоятҳои Суғду Хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказ ширкат варзиданд. зимни машғулиятҳо қайд гардид ки бунёду барқароркунии ҷангалзорҳо аз самтҳои асосии фаъолияти агентӣ ба ҳисоб рафта дар ин росто ҳамасола дар минтақаҳои гуногуни кишвар садҳо гектар ҷангалзорҳои нав бунёд ва ҳамин миқдор барқарор карда мешавад. тибқи маълумотҳои ба 1 июли соли 2022 дар майдони 1739 гектар корҳои бунёду барқароркунӣ иҷро карда шудааст ки аз ин 584 гектар дар самти бунёд 1155 гектар бошад дар самти барқароркунӣ пурра иҷро карда шудааст. ғайр аз ин дар майдони 140 гектар пистазор, дар майдони 50 гектар чормағз, инчунин хуч дар майдони 83 гектар ва 14 гектар олучи кӯҳӣ барқарор карда шудааст ки айни ҳол нашъунамои ниҳолҳо хеле хуб ҷараён доранд. дар идомаи кори семинар мутахассисон оид ба қоидаҳои дурусти агротехникии шинонидани ниҳолони писта, усулҳои гуногуни пайвандкунии дарахтони мевадиҳандаи ҷангалзорҳо ва ҳифзи табиати сабз аз хушкшавӣ ибрози андеша намуданд. бинобар иттилоъ танҳо дар як соли охир дар муассисаву зертобиҳои агентии хоҷагии ҷангали мамлакат 584 гектар ҷангалзорҳои нав бунёд ва дар масоҳати 1155 гектар аз нав барқарор карда шудааст. пистара шунондан на кам ай 50 то 1 метра чиқри кандан дар кора ба хотири он чӣ қадар борону барфҳое ки меборад дар ҳамо чиқри зам мешавад. дар гирди ҳамо чиқри ҳатман ё порӯи кӯҳна ё пухолҳои шолӣ ё ки каҳа майда карда пафтан дар кора ки қабати ҳамо хок накафад. вақте кафид ҳаво медороя ҳамо хусусиятҳоша гум мекунад. хусусияти асосии ҳами биологиш физиологиш ин писта ними қадаре ки ҳозир шумо бинед агар 1 метр бошад ҳоз дар замин 4 метр рафтагиай вай худаш мекобад оба намира афзоиша вай намехоҳад ки бартараф кунад худаша. ҳамчунин дар рафти семинар-машварати имрӯза зикр гардид ки яке аз омилҳои муҳими ҳифзи ҷангалзорҳо бахусус пешгирии қитъаҳои пистазори кишвар аз хушкшавӣ ин такмили донишу маълумотнокии кормандону ҷангалпарварон арзёбӣ мегардад. мутахассисон итминон доранд ки бо ташкилу баргузории инчунин чорабиниҳои омӯзишӣ ва такмили касбияти кормандон метавон ҷангалпарвариро ба соҳаи сердаромад табдил дод. акун имрӯз ки талабот нисбати писта хеле зиёд шудааст. мақсад дорем ки дар тамоми ҷумҳурӣ ҳамин пайванди пистара умуман коркарди боғҳора тоқагардонӣ пайванд ба шаклдорорӣ ҳамиро ба роҳ монем. ба ҳамин мақсад мо имрӯз мардума ҷамъ кардем. ҳосили ин пистаҳои пайвандӣ нисбати пистаҳои ёбоӣ хеле сифаташ хубтар аст. инҷо фақат як пайванду коркарди хок нест. албатта мо бояд ки ба муқобили ҳашаротҳо мубориза барем, ба муқобили касалиҳо мубориза барем.
قابل ذکر است که هنوز 2 ماه پیش با دستور سپارش‌های سرور دولت جهت بنیاد میدان درختان نادر در حدود خواجگی جنگل ناحیه خراسان تشکیل منطقه پرورش نهالان پاولونیا در مرزهای للمی براه مانده شده بود. ضمن بازدید از منطقه مذکور اشتراکچیان سمینار ابراز داشتند که رفت نشأ و نمای این درختان نادر خوب ادامه داشته، امید است که در آینده این قطعه‌های نوبنیاد در تامین احتیاجات مردم با مصالح چوبی نقش مهم می‌بازد. اینها 1 اپریل سال 2022 شناخته شده هستند. قریب که یگان عدد قاق شدگی نیستند. 99% سبز است و افزایشش گرچند در جای للمی باشد سست‌تر هم باشد، لیکن نسبت به دیگر جای‌ها، یعنی که در جمهوری تاجیکستان که 720,000 هکتار زمین‌های عبوری استفاده شونده هستند، ما نمی‌توانیم در این قدر همچون جاهای زمین‌های زخواره بند کنیم. با همین خاطر تصمیم گرفتیم در زمین‌های للمی این را سنجش کنیم. جنگل پروران انتظار دارند که با بنیاد میدان اینچنین درختان نادر در آینده میتوان ساحه صنعت کنده‌کاری را با چوب خوشصفت تامین نمود. طور متخصصان ابراز می‌دارند در مساحت 1 هکتار تا 400 بیخ نهالان پاولونیا چینانیده می شود. پاولونیا زیاده 100 سال عمر دیده، هنوز در سال 7 پرورش میتوان از آن چوب خوشصفت استحصال کرد. مورد ذکر است که بنیاد و برقرارسازی جنگلزارها و ثمرناک استفاده نمودن قطعه‌های منسوب به خواجگی‌های جنگل از یک طرف در غنی گردانیدن بودجه دولت مساعدت نماید، از جانب دیگر برای شماره زیاد ساکنان ولایت شغل‌های درآمدناک فراهم می‌گردد. خدایداد رجب، اسکندر سعید، ناحیه خراسان، برای برنامه اخبار.